расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабук байни варзигари тоҷик довталаб барои камарбанд Фазлиддин Мадрахимов ва варзигари арманӣ чемпиони вазни ним сабук Аркадий Осипян рӯзи 1 июл дар Москва дар турнири Хардкор FC. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. Президенти UFC Дана Уайт оиди ғалабаи Чарлз Оливера дар муҳориба зидди Бенил Дариуш ва оиди реванши ӯ зидди Ислам Махачев фикрашро баён кард. биёед суханҳои Уайтро гӯш мекунем. Оливера имрӯз баромади беҳтарин нишон дод, махсусан зидди чунин ҷангвар ба монанди Дариуш ки бисёриҳо дар ин муҳориба ӯро ғолиб медиданд. имрӯз ӯ яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳон буд ва ман реванши ӯро зидди Махачев дидан мехостум. мо рӯзи сешанбе бо матчмекерҳо нишаста оиди ҳамаи ин чизҳо суҳбат мекунем, аммо биёем бозӣ намекунем. ин реванш маънои калон дорад ва ин муҳориба бояд ки баргузор гардад. ман ин реваншро сахт интизор мешам, аммо бояд оиди бисёр чизҳо маслиҳат кунем. мо ҳозир бо шумо оиди ин реванш гап зада истодаем, аммо ман ҳатто намедонам ки Ислам чӣ хел аст. ман шунидам ки ӯ осеб дорад ва осебҳои худро барқарор карда истодааст. аз ҳамин сабаб дар ин ҷо бисёр чизҳои дигар аст барои ин муҳорибаро ташкил кардан. ман танҳо ба шумо гуфта истодам ки шахсан ман реванши онҳоро дидан мехостум, гуфтааст Уайт. ҳамчунин дӯстон, худи Чарлз Оливера оиди реванш бо Ислам Махачев фикрҳои худро баён карда чунин суханҳо гуфт: албатта ки ман чемпион шудан мехоҳам ва ман аз UFC реванш зидди Махачев талаб мекунам. ҳозир Ислам чемпион аст, камарбанд дар дасти ӯст, барои ҳамин ба ман ин муҳориба даркор аст. аммо ҳозир ман дар ин бора фикр кардан намехоҳам. ҳозир ман ба хона баргаштан мехоҳам, ба назди оилаи худ, бо онҳо якҷоя вақт гузаронидан мехоҳам ва баъд мо бо дастам қарор мебарорем, гуфтааст Оливера. ҳамчунин Чарлз Оливера дар Твиттер дар суханҳои чемпион ҷавоб дод. хотиррасон мекунем ки дарҳол баъди муҳориба Ислам Махачев Чарлз Оливераро дар Твиттер табрик карда чунин суханҳо навишт: табрик Чарлз, аммо ба ҳар ҳол дар ин бозӣ сатҳҳо вуҷуд доранд, навиштааст Махачев. ва Оливера дар ин суханҳои Махачев чунин ҷавоб дод: ташаккур, сатҳҳо як қисми бозианд, то боздид, навиштааст Оливера. хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев Чарлз Оливераро дар Абудаби шикаст дода буд ва агар ки реванши онҳо баргузор гардад, пас боз дар Абудаби мегузарад, чунки UFC моҳи октябр дар Абудаби турнир гузаронидан мехоҳанд ва дар муҳорибаи асосии ин турнир Ислам Махачевро дидан мехоҳанд. дӯстон, ба фикри шахсии шумо Чарлз Оливера сазовори муҳорибаи унвонӣ ҳаст ё не? метавонем фикротонро нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. рӯзҳои истироҳатии гузашта дар Москва турнири Волник 10 баргузор гардид ки дар дуюм муҳорибаи асосии ин турнир варзигари бебохти тоҷик Самандар Муродов бо варзигари машҳури доғистонӣ Мурад Мачаев вохӯрд. онҳо бо қоидаҳои гӯштини озод муҳориба гузарониданд ва аз оғози муҳориба Самандар нишон дод ки ӯ дар сатҳи дигар аст. аввал бо брасоки худ 2 балл ба даст овард ва баъд ҳамлаи Мурадро бар фоидаи худ истифода бурда боз соҳиби 2 балли дигар гардид. дар лаҳзае ки Самандар Мурадро бори дуюм ба замин афтонд, Мурад осеб гирифт ва муҳорибаи худро идома дода натавонист. ҳамин тариқ дӯстон, Самандар Муродов дар муддати кӯтоҳ ин муҳорибаро қабул карда ғалаба ба даст овард ва боз як маротибаи дигар ба ҳама исбот кард ки ӯ чемпиони ҳақиқӣ аст, чӣ дар октагон бошад, чӣ дар майдони гӯштин. мо Самандар даста ва ҳамаи мухлисони тоҷикро табрик мекунем. ва дӯстон, ин муҳориба барои Самандар хеле муҳим буд, чунки Самандар ва дастааш ният доранд ки моҳи октябр дар Абудаби дар ташкилоти UFC дебют гузаронанд ва танаффуси калон дар вақти муҳориба ба ҷангвар таъсири худро расонида метавонад. аммо акнун баъди ин муҳориба Самандар боз ба боварии зиёдтар ба октагони UFC мебарояд. ҳозир дастаи Самандар оиди муҳорибаи ӯ дар UFC кор карда истодаанд ва умедвор мешавем ки корҳои онҳо барор мегиранд ва мо Самандарро дар UFC мебинем.
барои ҳамин дӯстон хабарҳои навро интизор мешавем ва ба самандар ва дастааш муваффақият орзумандем. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен. дӯстон, бародарони наздики мо мағозаи либосҳои мардона бо номи Саҳоба кушоданд, ки дар он ҷо барои муштариёни худ танҳо либосҳои босифатро бо нархи дастрас пешкаш мекунанд ва онҳо либосҳои даркории шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон равон мекунанд. шумо метавонед либосҳои мағозаи Саҳобаро дар телеграм-канали онҳо бинед ва чизе ки ба шумо махкул мешавад ба онҳо муроҷиат кунед ва дар кӯтоҳтарин муддат онҳо либосҳои шуморо оварда мерасонанд. ссилкаи мағозаи Саҳоба дар якум комментарий закрипидшуда.